Баромад бар ин рӯзгори дароз, кашид аждаҳоро ба тангӣ фароз. Хуҷаста Фаридун зи модар бизод, ҷаҳонро яке дигар омад ниҳод. Биболид бар сони сарви саҳӣ, ҳаме тофт зӯ фарри шоҳаншаҳӣ. Ҷаҳонҷӯй бо фарри Ҷамшед буд, ба кирдори тобанда хуршед буд. Ҷаҳонро чу борон ба боистагӣ, равонро чу дониш ба шоистагӣ. Ба сар бар ҳаме гашт гардон сипеҳр, шуда ром бо Офаридун ба меҳр. Ҳамон гов кашномаш бармоя буд, зи говон варо бартарин поя буд. Зи модар ҷудо шуд чу товуси нар, ба ҳар мӯй бар тоза ранги дигар. Шуда анҷуман бар сараш бихрадон, ситорашиносону ҳам мӯбадон, ки кас дар ҷаҳон гов чунон надид, на аз пирсар кордонон шунид. Замин кард Заҳҳок пургуфтугӯй, ба гирди ҷаҳон ҳам бар ин ҷустуҷӯй. Фаридун ки будаш падар обтин, шуда танг бар обтин бар замин. Гурезону аз хештан гашта сер, баровехт ногаҳ дар доми шер. Аз он рӯз бо нони нопок мард, тане чанд рӯзе баду боз хӯрд. Гирифтанду бурданд баста чу юз, бар ӯ бар сар овард Заҳҳок рӯз. Хирадманд моми Фаридун чу дид, ки бар ҷуфти ӯ бар чунон бар расид. Фаронак будаш ному фархунда буд, ба меҳри Фаридун дил оганда буд. Пур аз доғ дил хастаи рӯзгор, ҳаме рафт гирён сӯи марғзор. Куҷо номвар гов бармоя буд, ки рахшанда бар танш пероя буд. Ба пеши нигаҳбони он марғзор, хурӯшиду борид хун бар канор. Баду гуфт ки ин кӯдаки ширхор, зи ман рӯзгоре ба зинҳор дор. Падарвораш аз модар андар пазир, ва зин гови нағзаш бипарвар ба шир. Агар пора хоҳӣ равонам турост, гаравгон кунам ҷон бадон кат ҳавост. Парастандаи бешаву гови нағз чунин дод посух бадон покмағз, ки чун банда дар пеши фарзанди ту бибошам пазирандаи панди ту. Фаронак баду дод фарзандро, бигуфташ баду гуфтани пандро. 3 солаш падарвор аз он гов шир, ҳаме дод ҳушёрӣ зинҳоргир. Нашуд сер Заҳҳок аз он ҷустуҷӯй, шуд аз гов гетӣ пур аз гуфтугӯй. Давон модар омад сӯи марғзор, чунин гуфт бо марди зинҳордор, ки андешае дар дилам эзадӣ, фароз омадааст аз роҳи бехрадӣ. Ҳаме кард бояд каз он чора нест, ки фарзанду ширин равонам якест. Бибурам пай аз хоки ҷодӯстон, шавам бо писар сӯи ҳиндӯстон. Шавам нопадид аз миёни гурӯҳ, барам хубрухро ба Албурз кӯҳ. Биёвард фарзандро чун наванд, чу ғурми жиён сӯи кӯҳи баланд. Яке марди динӣ бадон кӯҳ буд, ки аз кори гетӣ беандӯҳ буд. Фаронак баду гуфт эй покдин, манам сугвори зи Эрон замин. Бидон ки ин гаронмоя фарзанди ман, ҳаме буд хоҳад сари анҷуман. Бибурад сару тоҷи Заҳҳокро, супорад камарбанди ӯ хокро. Туро буд бояд нигаҳбони ӯй, падарвор ларзанда бар ҷони ӯй. Бипазируфт фарзанди ӯ нек мард, наёвард ҳаргиз баду боди сард. Хабар шуд ба Заҳҳоки бадрӯзгор, аз он гови бармояву марғзор. Биомад пур аз кина чун пили маст, мар он гови бармояро кард паст. Ҳама ҳарчи дид андар ӯ 4 пой, Биафканд ӯ зешон бипардохт ҷой. Сабук сӯи хони Фаридун шитофт. Фаровон пижӯҳиду касро наёфт. Ба айвони ӯ оташ андар афканд, зи пой андар овард кохи баланд. Чу бигзашт бар Офаридун ду ҳашт, зи Албурз кӯҳ андар омад ба дашт. Бари модар омад, пижӯҳиду гуфт, ки бикшой бар ман ниҳон аз нуҳуфт. Бигӯ мар маро то ки будам падар, киям ман ба тухм аз кадомин гӯҳар? Чӣ гӯям, киям бар сари анҷуман, яке дониши достоне бизан. Фаронак бадӯ гуфт, ки номҷӯй, бигӯям туро ҳар чӣ гуфтӣ бигӯй. Ту бишнос, каз марзи Эрон замин, яке мард буд номи ӯ Обтин. Зи тухми каён буду бедор буд, хирадманду гурду беозор буд. Зи Даҳмураси гурд будаш нажод, падар бар падар бар ҳаме дошт ёд. Падар буд туро мар маро некшӯй, набуд рӯз равшан маро ҷуз бадӯй. Чунон буд ки Заҳҳоки ҷодупараст аз Эрон ба ҷони ту ёзид даст. Аз ӯ ман ниҳонат ҳаме доштам, чӣ моя ба бад рӯз бигзоштам. Падарт он гаронмоя марди ҷавон, фидо кард пеши ту ширин равон. Абар китфи Заҳҳоки ҷоду думор, бирусту баровард аз Эрон димор. Сари бобат аз мағз пардохтанд, марон аждаҳоро хӯриш сохтанд. Саранҷом рафтам сӯи бешае, ки касро назон беша андешае. Яке гов дидам чу хӯрам баҳор, саропои ӯ пур аз рангу нигор. Нигаҳбони ӯ пой карда ба каш, нишаста ба пеш андарун шоҳ фаш. Бадӯ додамат рӯзгори дароз, ҳаме парваридат ба барбар баноз. Зи бистони он гови товус ранг, барафрохти чун диловар паланг. Саранҷом аз он гову он марғзор, якояк хабар шуд бари шаҳриёр. Зи беша бибурдам туро ногаҳон, гурезон аз Эрону аз хонумон. Биомад бикушт он гаронмояро, чунон безабон меҳрубон дояро. Ба зайвони мо то ба хуршед хок, бароварду кард аз баландӣ мағок. Фаридун барошуфту бикшод гӯш, зи гуфтори модар баромад ба ҷӯш. Дилаш гашт пурдарду сар пур зи кин, бар абрӯ зи хашм андар овард чин. Чунин дод посух ба модар, шер нагардад магар бозмудан далер. Кунун карданӣ кард ҷодупараст, маро бурд бояд ба шамшер даст. Бипӯям ба фармони яздони пок, барорам аз айвони Заҳҳок хок. Бадӯ гуфт модар, ки ин рой нест, туро бар ҷаҳон сар ба сар пой нест. Ҷаҳондор Заҳҳоки бо тоҷу гоҳ, миён баста фармони ӯро сипоҳ. Чу хоҳад зи ҳар кишваре 100 000, камарбаста ояд кунад корзор. Ҷуз ин аст оини пайванду кин, ҷаҳонро ба чашми ҷавонӣ мабин. Ки ҳар кӯ набиди ҷавонӣ чашид, ба гетӣ ҷуз аз хештанро надид. Бадон мастӣ андар диҳад сар ба бод, туро рӯз ҷуз шоду хуррам мабод.